ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз як навори нави пачка тайёр кардем ки хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки барои реклама мо дар равон кардем ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон. Агар шумо дар ҳамин хеле хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама бошад, маромад рӯй кунед дар WhatsApp имо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Ваҳдат, Ховаст, Файзобод ва шаҳри Бохтар аз ноҳияи Рӯдакӣ, Данғара ҳастанд. нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 45 ва 65 росомонӣ. замини фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ҳам ҳастанд ва квартира аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар ҳам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ. ӯ бошад навози имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо ки лайкҳоро гузорен, маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компанияи хубиро ба шумо тавсия метавонем ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. компания ки парда ҳаста ки оптикори ино одамои нав неста, одамои кӯна ҳаста ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Лублино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд. агар бори шумо дар территорияи Московский област бошад, худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компанияро тавсия наметавонем. компанияи боваринок ҳастанд ки 10 солае ки оптикорӣ таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се рақамошонда WhatsApp имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон медиҳад. сомонаи рахште ин компанияро ба шумо тавсия медиҳад. маромад занг занед ва бортонро соҳ саломат оварда мерасонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Шаҳбурда, ҷои ободишда, ҷои хубда. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёре ки ремонтҳои замонавӣ кардӣ. об свет ҳастад, кухни баня дорад. ремонтҳои хона бениҳоят ремонтҳои замонавӣ, пеш хона навес кардагӣ, хоб об свет шам ҳастад, ошхона, баня, кухни дорад. баняшам дар дуруни хона замонавӣ кардагӣ ҳастад ва ҳуҷҷатҳои хона ҳастад. дӯстони азиз, боз як камаз дига ғамхе санг дорад, бо 80 донаи дига мегӯяд сменблок ҳам дорад. инаш падарка, яъне ки сменблок 80 дона дорад, метавонед ки шумо ягон чиз дига соз кунед. як камаз дига санг панг бинам хел чо дорад. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад. дар тирезаҳои пачка ҳар як хонаҳош ремонтҳои замонавӣ карда, боз хонаҳо тирезаҳош хали решоткаи оҳанӣ гирифтагӣ ҳастад ки ягон дӯст хона намедорад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳо шуда рақамҳои мегафон Тоҷикистон ки позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гиред. замини обӣ ҳастад, хона расходи калон кардагӣ ҳастад, просто сум дар кор шуда бо фурӯш намудиянд. ҳуҷҷатҳош мега 100%. хай бисёри бар такрор мекунем, маромад дар рақамҳошон кор мекунад, дига маълумотша гирен, арзон ва муомила мешавад. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро гузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо ки подлисаш кунед. чӣ реклама ки дошта бошем, маромад рӯй кунем, мо инам хе рекламаи чотка мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии бозори Фаровон, 33 микрорайон. ҷош ҷои беҳтарира мега. территория фақат заминошо не ки бениҳоят қиматай. иҷа вобше хона неста, не ки ҳамин бародарда сум дар куш даем хонара фурӯш дамондия. хона мегад проекти зур, ҳамаш ремонт кардагӣ, ҷош ҷой на заминш гилавни қиматай. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардагӣ ки як так калидор, як ошхона, як ҳуҷҷатхона, як ҳамом, гирди хона маҳкам, чойлуби ангур, хобри ҳавли битон, сиячкадагӣ, об свет позитсияни ҳастад ва термисам дорад. обшим 6 сотиқ замин, 6 дар хона ки барои оилаҳои калон хела мувофиқ аст. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, ҳама ҷош муҳайё, медоред фақат зиндагӣ мекунед. дар он хонаам хай ремонт дорад, барои зиндагитон 100% мешавад. бо якчанд дарахтони мевадиҳандам хе дарахтам дорад. рӯи ҳавли стяжка, чойлуби анг, давроза, ҳамаш қоидавӣ. наздикиш дар мактаб, мағоза, медпук, ҳама чизи лозимӣ ҳастад. обшим ҷош ҷои беҳтарин. шаҳри Душанбе, наздикии бозори Фаровон ва 33 микрорайон. дӯстони азиз, шаҳри Душанбеда
нархша мега 750 000 сомонӣ мегем, бо арзонтар ҳам мешавад, муомилаи хуб дорад ва дута рақам аст, ҳад рақамошон кор мекунад. Якумаш билайни Тоҷикистон аст ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки ин нашда WhatsApp пайваст дорад. Дӯстони азиз, агар хона қимат бошад, арзанда барои ки ҷош мега зурай ва заминои ҳам территория қиматай. Кадоме ки мехара арзонтар кардан метия мега маромат шумо тамос гирен ва қадшон муомила кунен. Лайкора занен дариқ надорем ва навора падлисаш кунен. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, Чимтепа, назди терминал. ҷои беҳтарин, ози ҳамаша мефаҳмонем. духонага квартира аст. дӯстон, дар сеюм ошӯна қарор дорад. доми 5 ошӯна 49 квадрати метр. бо об свет доимӣ таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, ванна, термис ҳамаш қоидавӣ. ремонтҳои замонавӣ аст ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. ғайраи холодильник ва телевизор ҳам мегирем мека, дига ҳама чиша метиҳад. дига хонада ҳама чи дорад, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. ҷои нағзай 1/15, печешда мағозаҳо, супермаркет, мағозаи стройматериал, мактаб, ӯзи, зубной, дарсҳои иловагӣ, забонҳои хориҷӣ, масҷид, мактаб. хоб обшим ҳама чизо дар назди терминал мега, ҷои беҳтаринай. хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, доми нав, ҳама зиндагӣ доранд. камтар мега сум дар кор шуда мега, ба ҳам хотир фурӯшда монда. Ягани хона ягон хонаи пастринг нестай. Прамои рақамошо рақамои соҳибашай. нархи квартира мега 330 000 сомонӣ аст. бо кадоме ки мегирад срочна арзонтар ва муомилаи хуб када метиҳем. якум рақамошон рақамои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои TCL аст. инашам кор мекунад. ин нашда WhatsApp ҳам пайваст дорад. ҳамаи шаритош муҳайё арзон мекунад, бо ҳамаи чизи чораш, ҷои беҳтарин, ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш. марамат дига маълумотша гирем, бо арзон мекунад. дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам, ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская област, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам. мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. компания Акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол аст ки опити корӣ дорад. дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорад. маромат тавсия метиҳем, албатта занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Хурмузамин гуфтага аст. айроҳи калон мегӯяд, ҳамагӣ 200 метр роҳ ва дуюм кӯча, сеюм хона. ҷои нағза мега, ҳамаи маълумотчаи напурра гуфтем. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардага. дӯстони азиз, ки об свет аниқ аст, якта калидор ва якта баня дар дуруншай. замини ҳамваре об свет шаста ва се камаз дига, серес дига, санга дорад. се тарафи хона маҳкам аст. дӯстони азиз, хай хона камтар сохтмонош нопуррай, камтар рангу бор ҳамихи коро мондага ки мекунед. нархи хона бениҳоят арзон, ҳамагӣ 65 000 сомонӣ аст ки боз муомила мекунанд. се камаз дига, бо се камаз рез, яъне ки санг дорад. як баня дар дуруш ҳамаш тайёрай. се тарафи хона маҳкам. дӯстони азиз, як бор дига маълумотша мехонем. ноҳияи Данғара, деҳаи Хурмузамин, айроҳи калон 200 метр дар дурай ва дуюм кӯча, сеюм хона. хоб ин ҳамин рақамои Мегафон позитсияни кор мекунад, кадоме ки мегирад бо арзонтар мешавад. айда дига хонаи арзон аз территорияи Данғара намеоин. маромат аз номи канали мо гап занем, бо арзон ва скидка мекунад. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, аз территорияи Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, ҷамоати Зайнобод, деҳаи Ҳасанобод. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад. дӯстони азиз, ки гирдаш хай ду тарафаш маҳкам аст, гӯё мешавад. об свет аст, одамо гирдашда уже зиндагӣ доранд. замини хай нами хела. дӯстони азиз, чӣ ки дар навор дидестен, уже навхона аст, одамо зиндагӣ доранд. метавонед ки шумо ҳам хона када гирен. дастрочна мегӯяд, пул дар кӯшда мега мефурӯшад бо нархи 45 000 сомонӣ. бо ягон сум муомила мекунем. мега ин ҳамин рақамошон номерои Россияи прамой кор мекунад. дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. дӯстони азиз, агар ҳамин хубаш рақамошонда занг занен, қатъи апашка маслиҳат кунен. срочна мегӯяд, пул дар кӯшдаи замина
фурӯш намондианд. Ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Зайнобод, деҳаи Ҳасанобод. Инам хеле заминаи 6 сотиқаи обсведастаи замини ҳавлигиаи марамат 45 таш мега бо муомила дорад. Прамои ами рақамда занг занед, ами рақамошро кор мекунад, дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, ба шумо як ширкатеро тавсия метиҳем ки доруҳои гиёҳӣ доранд ки ба ҳама ҷо дастафка доранд. Мисли компанияи Софсавдо аст, не ки нархҳои доруҳои ино арзон аст ки ба дастафка ба тамоми Россия ва Душанбе доранд. Барои риш баровардан, барои мӯи сар баровардан, барои пӯсти бадан, барои маҳдунагиро бақувват кардан, барои дарди дил, барои дил дар мекардагӣ обшим, барои ҳама чи доруҳои гиёҳӣ оригинал доранд ки ҳамаи номошро мо хонда наметонем. Ширкати доруҳои дармон ном дорад. Агар ки аз номи канали мо гап занем, бо арзон скидка мекунанд. Ба тамоми территорияи Россия дастафка дорам ва ба Душанбе инчунин дастафка дорам. Кадом намуди доруҳое ки шумо мехоҳед, номошро мисурае, шумо нависед дар рақамошон, дар WhatsApp-шон ба шумо чӣ хел дору буданша мефаҳмонанд ва арзонам мекунанд. Ҳар рақамошон дар WhatsApp доранд. Ширкати доруҳои дармон. Ба шумо тавсия медиҳам, албатта нависед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 14 микрорайон лаби Роҳдаҷӯш, ҷои нағзай пеши мактаб мағоза Садиқ. Духонага квартира аст, дӯстон, дар якум ошӯна қарор дорад, 32 квадрати метр. Духонага мега соҳибуш. Об свет ҳастай ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. домои 9 ё ки 8 этажа мега соҳибуш. Мактаб пешашда мағозаҳо ҳастай, Садиқ ҳастай, наздикии бозор хай 14 микрорайон, ҷои хуб дай. Ремонтҳои хона беҳтарин ремонта мега, сифатҳои баланд катия, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. Медори фақат зиндагӣ мекунӣ. Нархи квартира 275 сомонӣ аст. Бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. ин ами рақамоша рақамои мегафон аст, прамои кор мекунад. Кадоми шумо ки мехаред, ягон вариант дошта бошен, марамат пешниҳод кунед. Квартираи арзон дар комментария шумо хоҳиш кардем ки аз шаҳри Бухтар монем. Ина баъри шумо закаси кадагитон. Фақат барои меҳнатҳои мо лайкҳоро аз зане дареғ надоред ва агар имконият бошад, ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp, Имо, Instagram, Facebook чизи да метонед ҳамин силкаша подписа кунед. Хеле миннатдор мешавем. Раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Меҳрободи Поён, гуфтагастай соҳибуш. ноҳияи Файзобод ане ки наздик ба шаҳри Ваҳдат. ҳамагӣ 7 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагии тайёра, як калидор, ошхона, баня, обсвет ремонт дорад. дар тирезаҳои нав, гирдаш маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона мегад 100%. хона омода ва тайёра мега, медори фақат зиндагӣ мега, ба документош ҳам ҳастай дар номтон мекунанд. нархи хона мегад ҳамагӣ 110 000 сомонӣ аст. бадрон боз муомила дорад. 110 000 сомонӣ срочно мегад, пул дар корштай арзон фурӯхтесиян. ин ами рақамоса рақамои мегафон Тоҷикистон кор мекунад. ба кадоме ки аз территорияи Файзобод наздик ба Ваҳдат мега соҳибуш, ами хел навистиян на марамат, дигар маълумотча гирен. хонаи хуб, наршам арзон. дӯстони азиз, шумо ҳам агар ҳамин хел рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, квартира дошта бошед, маромад рӯй кунед, мо дар хизматем, рекламаш мекунем. ин буд навори имрӯза. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.